Айни замон Алиф ду намуди кортҳои пардохтии бонкиро бароварда истодааст. Ин корти пардохтии Корти миллӣ ва корти пардохтии Виза. Дар мавриди кортҳои пардохтии Виза вобаста ба рамзи гурӯҳи фурӯшанда ё ба забони англисӣ Merchant Category Code, кӯтоҳ карда гӯем MCC, баъзе маҳдудиятҳо ворид карда шуданд. Ин чӣ маъно дорад? Ҳангоми аз ҷониби бонкҳо пешниҳод намудани хизматрасониҳо оид ба қабул намудани кортҳои пардохтии Виза ба нуқтаҳои фурӯши молҳо ва хизматрасониҳо, вобаста ба намуди фаъолияти ҳамон нуқтаи фурӯш рамз ё MCC дахлдор дар система ворид карда мешавад. Дар умум дар низоми пардохтии Виза тақрибан 1000 MCC вуҷуд дорад. Молҳо ва хизматрасониҳоро аз нуқтаҳои фурӯше, ки дар система ба онҳо маҳз рамзҳо ё MCC-ҳои мағозаҳои фурӯши машруботи спиртӣ, маҳсулоти тамоку, нуқтаҳои қиморбозӣ, идораҳои букмекерӣ, хизматрасониҳои шиносоию эскорт ва ломбардҳо дода шуданд, тариқи кортҳои пардохтии Визаи Алиф пардохт кардан имконнопазир аст. Дар умум ҳамаи ҳамин маҳдудиятҳо танҳо 10 MCC-ро дар бар мегиранд, ки ҳамагӣ 1% тамоми MCC-ҳоро ташкил медиҳад. Бояд қайд намуд, ки новобаста аз ҷойи харид намудани ин мол ва хизматрасониҳо маҳдудиятҳо амал мекунанд. Яъне агар мизоҷ хоҳад берун аз кишвар аз мағозаи машруботи спиртӣ маҳсулоте харидорӣ намояд, чӣ тариқи онлайн бошад, чӣ тариқи офлайн, ва агар дар система ба ҳамин нуқтаи фурӯш MCC мағозаи фурӯши машруботи спиртӣ дода шуда бошад, дар ин ҳолат пардохт намудани чунин харид бо корти пардохтии Визаи Алиф имконнопазир аст. Дар ҳолати кортҳои Корти миллии Алиф бошад, чунин маҳдудиятҳо нестанд, зеро низоми пардохти Корти миллӣ аз чунин рамзҳо ё MCC-ҳо умуман истифода намебарад ва аз ҷиҳати техникӣ ба осонӣ муайян кардани нуқтаи фурӯши машруботи спиртӣ ё маҳсулоти тамоку ва ё дигар молу хизматрасонии манъшуда мавҷуд нест. Новобаста аз ин, Алиф бевосита бо чунин нуқтаҳои фурӯш ҳамкорӣ намекунад, яъне ба онҳо хизматрасониҳои эквайрингро пешниҳод намекунад. Оиди саволи дуюм, он тавре ки қайд намудем, дар ҳолати кортҳои Визаи Алиф маҳдудиятҳо танҳо нисбати шумораи хело ками нуқтаҳои фурӯш ҷорӣ карда шуданд ва на нисбати мол ё хизматрасонии аниқ. Ҳангоми хариди мол ё хизматрасонӣ Алиф маълумотро оиди он, ки мизоҷ кадом намуди мол ё хизматрасониро харида намуда истодааст, намегирад. Ягона маълумоте, ки дастраси Алиф мегардад, ин аз кадом намуд ё гурӯҳи нуқтаи фурӯш харидорӣ шудани мол аст ва ин маълумотро Алиф бевосита аз он рамз MCC, ки дар система ба нуқтаи фурӯш дода шудааст, мегирад. Барои мисол, фарз мекунем, мизоҷ аз мағозаи фурӯши машруботи спиртӣ мехоҳад оби нӯшиданӣ харад. Дар ин ҳолат эҳтимолан пардохт намудани ин харид бо корти Визаи Алиф имконнопазир аст, чун дар система ба ин нуқтаи фурӯш ё мағоза рамзи ё MCC мағозаи фурӯши машруботи спиртӣ дода шудааст. Ё мисоли дигар, ҳангоми дар тарабхона хӯрдани хӯрок мизоҷ инчунин машруботи спиртӣ фармоиш медиҳад. Дар ҳолати пардохт намудан бо корти Виза ин пардохт мегузарад, чун эҳтимолан ба тарабхона MCC дода шудааст, ки он аз ҷониби Алиф маҳдуд нагардидааст. Азбаски имконияти техникии маҳдуд кардани хариди маҳсулот ё хизматрасонии аниқ мавҷуд нест, мо наметавонем тамоми нуқтаҳои фурӯшро, ки ба ғайр аз машруботи спиртӣ ва маҳсулоти тамоку ҳазорҳо маҳсулотҳои дигарро ба фурӯш гузоштанд, пурра таҳти маҳдудият қарор диҳем, чун боварӣ дорем, ки бештари мардум аз чунин мағозаҳо дигар маҳсулотҳоро харидорӣ менамоянд. Дар чунин ҳолат тавсияи Кумитаи хизматрасонии маблағгузории исломии Алиф бо дар назардошти таҷрибаи бонкҳои исломии хориҷӣ он аст, ки агар даромади мағозаҳои хӯрокворӣ аз фурӯши машруботи спиртӣ ва маҳсулоти тамоку аз 30% зиёд набошад, иҷозат аст, ки чунин мағозаҳои хӯрокворӣ таҳти маҳдудият қарор нагиранд. Ба ҳар ҳол, даромаде, ки Алиф аз чунин мағозаҳо мегирад, дар он ҳаҷме, ки ба фурӯши маҳсулоти тамоку ва ё машруботи спиртӣ рост меоянд, ба хайрия равон карда мешаванд ва Алиф аз он ҳамчун фоида истифода намекунад. Дар умум маҳдудиятҳо он вақте ворид карда мешаванд, ки эҳтимолияти баланде аз нуқтаҳои фурӯш асосан харидорӣ намудани молу маҳсулотҳое, ки ба принсипҳои бонкдории исломӣ мувофиқ нестанд, вуҷуд дорад ва имконияти техникии амалӣ намудани ин маҳдудиятҳо бе ташвиш додани дигар мизоҷон ҷой дошта бошад.